Салом алейкум ба ҳама. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Тамоми умр ба умед зистем, дандон ба дандон монда. Ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи заруриро гузоред. Бинобар ин ба тадбири давлат муқобилат ва аз фармони ӯ маҳзи хатост. Саркашӣ кардан. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Муҳиддин Махдум он шаб наздикони худро даъват карда суҳбат ороста буд. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи аввал ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Вай дигар ба садои хеле баланди ларзон ва дар айни ҳол таҳдидомез гуфт: сабру қарорро аз даст дода. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Шояд дар дақиқаҳои охир аз баромадан ба намоиш даст кашида бошанд. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Ситоишу дилбардорӣ ба инсон қувват, болу пар мебахшад. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи фразеологӣ мувофиқро гузоред. Агар аз баъзе таъсирҳои ҷузъии забони ӯзбекӣ соддатарин ва софттарин лаҳҷаҳои форсӣ забони тоҷикист. Чашм пӯшем. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Саҳл суст кор мекунад. Ту бар ин 350 кас якбора вай. Чашм алло мекунад. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Ҳамааш ҳамин, ҷавоб дод Ҳалима ҳоло ҳам. Аз қаҳр нафуромада. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Нозир Маҳмудов, ки бо умеди аз раисии ҳукумат ҳимоят ҷустан омада буд, тарбуз аз бағалаш афтод. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Фақат як қадар гарданшахӣ дорад, ки он ҳам бо андак гӯшмол аз байн меравад. Дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Юнусбой дид, ки ҳар суханаш боиси ҳаҷву кинояҳои нави ногувор мешавад. Қаҳролуд ва рафтанӣ шуда аз ҷо бархост. Дам фурӯ баст. Ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Ӯ бар ин мегашт, лекин аз тарси ба ногоҳ дида намонад, дигар ба тиреза наздикӣ намекард. Мурғи посухта. Ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Вале духтар сипоҳигариро гап назад, бой надод. Ба ҷои се нуқтаи ибораи рехтаи мувофиқро гузоред. Ба як тарафи ҳавлӣ рафту андак ашк рехт ва буғси дилашро баровард. Услуби баёни матнро муайян намоед. Имрӯз ҷаҳон ба таври чашмгир рушду инкишоф меёбад ва технологияи замонавӣ ва зиндагии тамоми қишрҳои ҷомеа ворид шуда аз пешрафту дигаргуниҳои зиёд башорат медиҳад. Аз рӯзнома. Публисистӣ. Услуби баёни матнро муайян намоед. Таълиму тарбия ва таҷлили чорабиниҳои мавзӯи тибқи дастуру супориш ва фармоишҳои вазоратҳои маориф ва илми меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мегарданд. Аз рӯзномаи омӯзгор. Публисистӣ. Услуби баёни матнро муайян намоед. Боиси ифтихори мардуми тоҷик аст, ки ин шоири озода ва вораста дар муҳити адабии Хуросону Мовароунаҳр ҳамчун устоди ғазалҳои саршор аз меҳри ватану ватандорӣ эътироф шуда, ғазалиёти ӯ аз лиҳози бандубасти забониву адабӣ ва фасоҳату балоғат дар ҳадди камол қарор доранд ва ба сифати намунаи олии осори лирикии адабиёти тоҷикӣ ва дигар ҳамзабонии мо шинохта шудаанд. Илмӣ. Услуби баёни матнро муайян намоед. Робитаҳои тарихию фарҳангии Осиёи Миёна бо Ҳинд аз тариқи ҳавзаи фарҳангии Бохтари Бостонӣ сурат гирифтааст. Нишонаҳои равобити фарҳанги мардумони Осиёи Миёнаро дар бозёфтҳои бостоншиносии ноҳияҳои ҷануби Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Туркманистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки дар он замон сокинонаш иборат аз қавмҳои Эронии Шарқӣ буданд, метавон ба хубӣ дарёфт. Илмӣ. Услуби баёни матнро муайян намоед. Нуқтаи баланди тараққӣ ва рушди равобити иқтисодиву фарҳангии халқҳои Ҳиндустон ва Осиёи Миёнаро дар даврони қадим замони дар ҳаёти императории кушониён дидани онҳо бояд ҳисобем. Дар ин даврони таърихӣ халқҳои ин сарзамин фарҳангу тамаддуни ягона, анъанаву суннатҳои умумӣ ва давлати муқтадири ягона доштанд, ки дар ҳамон рӯзгор бо империяҳои Чин ва Сосониону Рум сар ба сар мешуданд. Илмӣ. услуби матнро муайян кунед.
портави офтобе ки дар сари девори ин давра афтудааст аз даруни ин оби соф ва ҷӯи шаффоф акси худро намоён карда шаъшаъпоишӣ мекунад. Сангҳои девори дара аз даруни ин оби оташтоб ба тарзе намоён мешавад ки гӯё сангтарошони ҳунарманд сангҳои раҳдарро ба як тартиби ҳандасагӣ болои ҳам чида бошанд. Бадеӣ. Услуби матнро муайян кунед. Ҷӯйчаҳои оби соф ки аз фаррози кӯҳ ба нишеб аз санге ба санге ҷастухез карда мефурмаданд, аз шилдири оҳангдори худ бо мурғони нағматироз ҳамовозӣ мекарданд. Гӯсфандон дар хоби ноз, бузғолагон дар таку тоз, чӯпонбачагон дар давидан, оҳубарагон дар рамидан. Хулоса, ҳар кас, ҳар чиз ва ҳамаи табиат дар олами худ хурсанд ва шодмон буд. Бадеӣ. Услуби матнро муайян кунед. Аз роҳи тангу торик ба майдони фарроху равшани дара баромад. Ҳарҷо дарахтони арча, бурс соя меандохтанд. Ҷӯйчаҳои оби мусаффо аз пои дарахтони қатори зебо равон буданд. Сабзаҳои растида ва себаргаҳои дамида гӯё холини сабзе буданд, ки ба канори ин ҷӯйбор ва зери ин дарахтони қатор густурда шуда буданд. Бадеӣ. Услуби матнро муайян кунед. Забони асосии таҳсил дар муассисаҳои таълимии Ҷумҳурии Тоҷикистон забони давлатӣ мебошад. Давлат ба шаҳрвандон интихоби забони таҳсилиро кафолат дода, ба забони давлатӣ ва дар маҳалҳои сукунати сернуфуси миллатҳои дигар дар доираи имконияти мавҷуди соҳаҳои маъриф ба забони модари онҳо гирифтани таҳсилоти умумиро таъмин менамояд. Расми коргузорӣ. Услуби матнро муайян кунед. Давлат ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста ба миллат, нажод, ҷинс, забон, эътиқод динӣ, мавқеи сиёсӣ, вазъи иҷтимоӣ, молумулкӣ, ҳуқуқ ва таҳсилро кафолат медиҳад. Давлат дар муассисаҳои таълимии давлатӣ таҳсилоти ибтидоӣ, касбӣ, миёнаи касбӣ, олии касбӣ ва касбӣ баъд аз муассисаҳои олии таълимӣ як маротиба гирифтани таълими ройгонро кафолат медиҳад. Расми коргузорӣ. Услуби матнро муайян кунед. Таҳсилоти умумӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани маълумоти умумӣ дар бораи табиат, ҷамъият ва арзишҳои таърихӣ, фарҳангӣ, милливу умумибашарӣ ташкил карда мешавад. Таҳсилоти умумӣ тавассути муассисаҳои таълимӣ таҳсилоти ибтидоӣ, умумӣ, аслӣ ва миёнаи умумӣ амалӣ мегардад. Барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон таълими умумии аслии 9 сола ҳатмист. Расми коргузорӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Рубоӣ калимаи арабӣ буда маънояш чоргона аст ва он яке аз навъҳои шеъри адабиёти форсу тоҷик буда пайдоишаш ба адабиёти араб алоқамандӣ надорад. Рубоӣ ба адабиёти хаттӣ аз эҷодиёти шифоҳии халқ гузаштааст. Илмӣ. Услуби баёни матнро муайян намоед. Дубайтӣ яке аз навъҳои қадимаи шеъри тоҷикист, ки бинобар аз рӯи қофия ва миқдори мисра ба рубоӣ монанд буданаш онро бо рубоӣ омехта мекунад, вале дар асл он жанри мустақил мебошад. Як хусусият аз фарқи муҳим рубоӣ аз дубайтӣ он аст, ки дубайтӣ бо ҳиҷои дароз сар мешавад. Илмӣ. Услуби баёни матнро муайян намоед. Чистон яке аз ҷанрҳои машҳур ва инкишофёфтаи адабиёти даҳонии халқ буда, аз ҷиҳати пайдоиш, мавқеъ, мазмуну мударриҷа ва аз лиҳози забону хусусиятҳои бадии ҷолиби диққат мебошад. Ин жанри нафис ва диққатрабои фолклор таърихи қадима дорад. Илмӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Модда 11 Тоҷикистон сиёсати сулҳҷӯёнаро ба амал татбиқ намуда, соҳибихтиёрӣ ва истиқлолияти дигар давлатҳои ҷаҳонро эҳтиром менамояд ва муносибатҳои хориҷиро дар асоси меъёрҳои байналмилалӣ муайян мекунад. Расми коргузорӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Моддаи 42 дар Тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст, ки конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. Надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад. Расми коргузорӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Моддаи 34 падар модар барои таълиму тарбияи фарзандон ва фарзандони болиғу қобили меҳнат барои нигоҳубин ва таъминоти иҷтимоии падар модар масъул мебошанд. Давлат барои ҳифзи кӯдакони ятим, маъюб ва таълиму тарбияи онҳо ғамхорӣ менамояд. Расми коргузорӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Дар сар то сари кӯчаи Калон шипири паст, вале беоромӣ дарахтон ҳукмфармо буд.
офтоб ҳанӯз аз паси кӯҳҳо сар назада бошад ҳам, аммо абрпораҳои сиёҳи қурғошимтобро бо қалами ноаёни худ паси ҳам ранг мекард ва гӯё тамоми осмон лаҳза ба лаҳза оташ мегирифт. Бадеӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Ба ногоҳ аз ҷониби кӯсор тундбоде вазид. Бод сония ба сония нерӯ мегирифт ва ҷавлон мекарду абрҳои сиёҳро ронда меовард. Аз он абрҳои торик якбора барфу борон чун сели дамон фурӯ рехт. Тундбоди сард меғурид, нула мекашиду барфи боронмехтаро печонда дар тӯдаи аспон ва одамон мезад. Чодирҳоро канда мебурд. Аспон шутурон гардан ба гардани ҳам ниҳода ларзон меистоданд. Бадеӣ. Услуби баёни матни зеринро муайян намоед. Пас аз чанде ба бешазоре расид биҳиштосо ба ғоят хурраму фараҳафзо, ки гӯё фалак дар вай лолаву сумбул кишта буд. Аз фаровонии дарахтон сабз офтоб дар болои сар дида намешуд. Ҷӯйҳои оби чун гулоб ба ҳар сӯ равона буданд. Паҳлавон дар лаби чашмае фуруд омад. Бадеӣ. Услуби матнро муайян намоед. Дар Тоҷикистон халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонагии ҳокимияти давлатӣ буда, онро бевосита ва ё ба воситаи вакилони худ амалӣ мегардонад. Ифодаи олӣ бевоситаи ҳокимияти халқ, раъйпурсии умумии халқӣ ва интихобот аст. Халқи Тоҷикистонро сарфи назар аз миллаташон шаҳрвандони Тоҷикистон ташкил менамояд. Расмӣ. Услуби матнро муайян намоед. Луғатҳо яке аз воситаҳои муҳими омӯзиш ба шумор мераванд. Онҳо аз рӯйи моҳият ва мазмун ба ду нав луғатҳои энсиклопедӣ ва забонӣ ҷудо мешаванд. Дар навбати худ луғатҳои энсиклопедӣ низ ду хел доранд: луғатҳои энсиклопедии умумӣ ва соҳавӣ. Дар луғатҳои энсиклопедии умумӣ мухтасар дар бораи ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа, илм, фарҳанг, иқтисодиёт, сиёсат, хоҷагидорӣ, ҳизбҳо, таърих, ашхоси таърихӣ, адабиёт, санъат ва ғайра маълумот дода мешавад. Илмӣ. Услуби матнро муайян намоед. Энсиклопедияи Калони Шӯравӣ, ки дар Москав 3 маротиба нашр шуд, ба Энсиклопедияи умумӣ мансуб аст. Нашри сеюми он дар солҳои 1969-1978 дар 30 ҷилд интишор ёфта, зиёда аз 100 000 мақоларо дар бар мегирад. Энсиклопедияи Советии Тоҷик дар 8 ҷилд низ ба ҳамин нави энсиклопедия тааллуқ дошта, аз 23 000 мақола иборат аст. Чунон ки аз номаш бармеояд, эст асосан дар бораи воқеияти иқтисодӣ, маданӣ, сиёсӣ, маърифати арбобони давлатӣ ва фарҳангии Тоҷикистон маълумот медиҳад. Илмӣ. Услуби матнро муайян намоед. Энсиклопедияҳои соҳавӣ ба шарҳи як ҷиҳати ҳаёти миллат нигаронида шудаанд. Алҳол дар кишварамон энсиклопедияи Хоҷагии қишлоқи Тоҷикистон дар 2 ҷилд, 8000 мақола энсиклопедияи адабиёт ва санъат дар 2 ҷилд, аслан бояд 3 ҷилд нашр шавад, бо 9000 мақола интишор гашта аст. Фарҳанги тиббии русӣ, тоҷикӣ, лотинӣ И. М.Ё. Расулов дар 4 ҷилд моҳиятан ба энсиклопедияи соҳавӣ мансуб мебошад. Илмӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Шаҳри Бухоро дар пои қалъа ҳамчун дастархони пурнеъмате дар пеши меҳмони болонишин густурда ва дар иҳотаи девори баланд қарор гирифтааст. Дар даруни қалъа боз қалъаи дигаре буд, ки кохи ҳукмдорони Бухоро, Бухорододҳо дар вай буд. Бадеӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Кабк бедор шуд, ба тахтачаҳо нӯл зад, аз кӯсачаи наздаш оби соф хӯрд ва аввал канда оҳиста, сипас қақра зад. Дар субҳи солиҳон долону хонаву дар берун ҳам пур аз хониши кабки дарӣ гашт. Бадеӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Бо хоҳиши бачаҳаки хушлафз кабк бори чанд чида дон мехӯрд. Андактар кабки нафас аз дигар нағма пардохт. Писарак хандида фуромаду худро ба ҷойгоҳ андохт. Ӯро дар хониши форам хоб мебурд, хоби бароҳате. Бадеӣ. услуби матни зеринро муайян намоед. Бӯстон ба вазни шоҳномаи Фирдавсӣ дар баҳри мутақорриби мусаммани маҳфуз ва махсур иншо шудааст. Ҳар байти
он аз 8 рукни фаулун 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 фаул таркиб ёфтааст. Илмӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Саъдӣ Гулистонро пас аз Бӯстон иншо кардааст. Гулистон асари насрист, вале бо пораҳои шеърӣ, қитъаҳо, рубоиёт ё байтҳои алоҳида ороста шудааст. Баъзан ҳикояти назмӣ низ омадаанд, вале онҳо хеле каманд. Илмӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Саъдӣ пас аз сафари тӯлонӣ ба диёр омад ва ба иншои Бӯстон оғоз кард. Ҳамин тавр ӯ Бӯстонро дар тӯли як сол, соли 1257 ба анҷом расонд. Асар аз 4000 байт иборат буда, аз 10 фасл таркиб ёфтааст. Илмӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Зулфи парешонашро дар гирди рухсори тобонаш бо он зебоӣ тасвир карданд. Аз дасти ҳеҷ наққоши нодиракор намеомад. қадди навраста, рӯи хуҷаста, зулфи шикаста, абрӯи пайваста, ҳама ба якдигар мутаносиб, ҳама ба якдигар шинам, ҳама ба якдигар зебанда афтида буданд. Бадеӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Дар ҳақиқат ҳам ҳусни ҷамоли Гулнор таъсирбахшон буд. Чашми сиёҳи оташбор, мижгони дарози ҷоншикор ва абрӯи каҷи дунболадори ӯ дили ҳар бинандаро аз ҷо мебурд. Мӯи дарози тобдораш, ки то ҳамгашти зонаҳояш мерасид, барои ҳаваскорон каманди печоне буд. Бадеӣ. Услуби матни зеринро муайян намоед. Хусусан дар ҳолати ҳозира ҳузн ва зебоии Гулнор яке дар 10 афзуда буд. Чашми бепарвое, ки ба нигоҳи мағрурунаш бинандагон зор буданд, ҳоло бо нигоҳи маъюсона зорӣ мекард. Лаби пуристиғное, ки дар ғояти ноз ба ҷуз пеши дилбохтаи худ ёдгор ба боз шудан гардан намефуровард, ҳоло ба ниёз омада буд. Бадеӣ. Услуби матнро муайян кунед. Шаҳри Норак дар соҳили руди Вахш ҷойгир буда, масоҳаташ зиёда аз 324,5 километр квадратиро ташкил медиҳад. Аз Норак то пойтахти кишвар шаҳри Душанбе 64 километр аст. Аҳолии шаҳри Норак дар соли 2015 тақрибан 28100 нафар буд. Дар атрофи Норак 31 деҳа мавҷуд аст. Илмӣ. Услуби матнро муайян кунед. Қалъаи Хуҷанд яке аз калонтарин қалъаҳои Осиёи Миёна буда, таърихи 2500сола дорад. Қалъа дар асрҳои 6-5 пеш аз милод бино шуда, аввал сатҳи хокӣ ва баъдтар девори ғафсӣ бо хишти хом сохташуда дошт. Қисмҳои таркибии Хуҷанди қадима шаҳру арк деворҳои алоҳида доштанд. Илмӣ. Услуби матнро муайян кунед. Давлати Сомониён сеюмин давлати бузурги аҳди исломии Тоҷикон мебошад, ки солҳои 875-999 дар Моварроу Наҳр Хӯросон арзи вуҷуд кардааст. Саромади сулолаи Сомониён Сомонхудод ном дошт, ки дар музифоти Балх мезист. Набераҳои Сомонхудод ва писарони Асад, Нӯҳ, Аҳмад, Яҳьё, Илёс ҳокимони баъзе аз вилоятҳои Моварроу Наҳру Хӯросо шуданд. Илмӣ. Услуби матнро муайян кунед. Суғд аз нахустин давлатҳои таърихӣ яке аз қадимтарин марказҳои тамаддуни аҷдоди тоҷикон ба шумор меравад. Давлати Суғд дар нимаи аввали 1001 то милод пайдо шуда дар шарқ пеш аз ташкилёбии давлати ҳахоманишинон машҳур буд. Суғд дар асри 5 то милод ба ҳайати давлати ҳахоманишинон шомил гашта, яке аз вилоятҳои бузурги онро ташкил медод. Илмӣ. Услуби матнро муайян кунед. Ба ҳудудҳои давлати Суғд мулкҳои Маймоғ, Кушония, Бухоро, Кеш, Насаф, Самарқанд, Панҷакент, Истарафшан, Хуҷанд ва ғайра шомил мешуданд. Дар байни ин мулкҳо бузургтаринаш Бухоро ба шумор мерафт. Пойтахти Суғди қадим шаҳри Самарқанд буд, ки он дар сарчашмаҳои юнонию румӣ Мароқан низ номбар шудааст. Илмӣ. Услуби матнро муайян кунед. Дар воҳаҳои Бухорию Самарқанд ва сарразми суғдӣ, бостонӣ, зироаткорию боғдорӣ хеле пеш рафта буд. Дар қаламравӣ Суғд, чорводорию асппарварӣ низ ривоҷ ёфта, шӯҳрати аспҳои хушзоти Бухтару Суғд ва Фарғона то Чин расида буд.
савдогарони суғдӣ дар Осиёи Марказӣ ва қаламрави Чин нуфуз доштанд. онҳо тавассути роҳи бузурги абрешим аз Чин то Мисру Рум доду гирифт мекарданд. Илмӣ услуби матнро муайян кунед. Таманну тарсидаву ларзида, гоҳ то зад, гоҳи дигар аз ҳол рафта тез-тез мекалавид. аз гуруснагӣ, бемадорӣ ва асабоният дилаш беҳузур мешуд. ӯ саропо ғарқи оби борон буд. Тундар дам ба дам хурӯш карда, шахҳои атрофро гӯё ба такон меовард. баъзан ба роҳи дарра, ки онро тадриҷан торикӣ фаро мегирифт, лаҳзаи нур меафканд. бадеӣ услуби матнро муайян кунед. эй писар, мардумони бегонаро ҳар рӯз меҳмон макун, аз он ки ҳар рӯз ба ҳаққи меҳмон натавон расидан. бингар то як моҳ чанд бор меҳмонӣ тавон кардан. он ки 3 бор тавонӣ кардан, 1 бор кун ва 3 бор андар ӯ харҷ кун, то хони ту аз ҳама айбе мубарро бувад ва забони айбҷон бар ту баста бошад. бадеӣ услуби матнро муайян кунед. эй писар, ва ту манишин то он гоҳ ки меҳмонон бигӯянд 1 бору 2 бор ки бинишин. он гоҳ бо ишон мусоидат кун ва нон бихӯру фурӯтар аз ҳама кас нишин, магар меҳмони бузург бошад, ки нишастан мумкин набувад. ва аз меҳмон узр махоҳ, ки узр хостан табъи бозориён бувад. ва ҳар соат магӯй: «Э фалон, нон нек бихӯр» ва ҳеҷ намехӯрӣ. шарм мадор, ки аз ҷиҳати ту чизе наметавонистам кардан. бадеӣ услуби матнро муайян кунед. моддаи 3. Забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон забони тоҷикӣ аст. ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон вазифа дорад забони давлатиро донад. Ҷумҳурии Тоҷикистон истифода, ҳимоя ва рушди забони давлатиро таъмин менамояд. расми коргузорӣ услуби матнро муайян кунед. моддаи 11. Забони чорабиниҳои фарҳангӣ. дар Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои фарҳангӣ ба забони давлатӣ баргузор мегардад. чорабиниҳои фарҳангӣ байналмилалӣ ва байнидавлатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба забони давлатӣ ва ба забонҳои дигар сурат мегиранд. расми коргузорӣ услуби матнро муайян кунед. моддаи 3. Забонҳои дигар. ҳамаи миллатҳо ва халқиятҳое, ки дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, ба истифодаи ҳолатҳое, ки қонуни мазкур пешбинӣ намудааст, ба истифодаи озоди забони модариашон ҳуқуқ доранд. ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳимоя ва инкишофи забонҳои бадахшонӣ, помирӣ ва забони яғнобӣ шароит фароҳам меорад. расми коргузорӣ услуби матнро муайян кунед. таркиби луғавии забони адабии тоҷикро ба ду гурӯҳи асосӣ ҷудо кардан мумкин аст. калимаҳои оммафаҳму умумиистеъмолӣ, серистеъмол, калимаҳои мансуб ба гурӯҳҳои алоҳидаи ҷамъияти шахсони касбу кори алоҳида, камистеъмол. истилоҳот, касбвожаҳо хелҳои лексикаи соҳавӣ буда ба гурӯҳи калимаҳои камистеъмол мансубанд. илмӣ услуби матнро муайян кунед. термин аз калимаи лотинии terminis ҳад, ҳудуд гирифта шуда, калима ё ибораест, ки мафҳуми ба илм, истеҳсолот, санъат ва соҳаҳои дигари ба ҳаёт мансуб бударо бо маънои ягона ифода менамояд. истилоҳҳо як маъно доранд. онҳо калимаҳои моносемантикӣ як маъно мебошанд. илмӣ услуби матнро муайян кунед. истилоҳҳо аксар тарҷума намешаванд, балки бо калимаҳо, ибора ва ҷумлаҳои дигар маънои онҳо изоҳ дода мешавад. маънои калима танҳо ба матн дар алоқамандӣ бо калимаҳои дигар равшан мегардад. аммо истилоҳҳо берун аз матн ҳам маънои муайяни худро нигоҳ медоранд. масалан, калимаи фонетика, морфология, синтаксис ва ғайра ҳамеша маънои муайян ва ягона доранд. илмӣ кадом пасвандҳо исмҳои ифодакунандаи макон ва ё фаровонии ашё месозад? б. зор истонгоҳ. кадом пасвандҳо исмҳои ифодакунандаи номи касбу кор ва машғулият месозанд? варианти с. дар ҷамъбандии кадом исм ғалат роҳ ёфтааст? варианти д. дугонагон. дар ҷамъбандии кадом исм ғалат роҳ ёфтааст? мевагон. дар ҷамъбандии кадом исм ғалат роҳ ёфтааст? ашъорҳо. кадом калимаҳо исманд? сарнавишт якдилӣ. кадом калимаҳо исманд? ту
тоҷикдухтар, модарарӯз кадом калимаҳо исманд? Каҷравӣ, курнамакӣ исмҳо дар кадом қатор ҷойгир шудаанд? Андеша, армуғон исмҳои маъниро нишон диҳед. Шаршара, ғулғула исмҳои маъниро нишон диҳед. Меъморӣ, наққошӣ исмҳои мураккабе, ки аз асосҳои замони гузашта ва ҳозираи феъл сохта шудаанд. Кофткоф, пухтупаз исмҳои мураккабе, ки аз асосҳои замони гузашта ва ҳозираи феъл сохта шудаанд. Тохтутоз, ҷастухез кадоме аз ин исмҳои мураккаб аз сифат ва исм сохта шудаанд? Зебусанам, ҷавонзан ҷузъҳои кадом исмҳои мураккаб аз исм ва сифат иборатанд? Латакуҳна, модаркалон кадоме аз ин исмҳои мураккаб аз исм ва асоси замони гузаштаи феъл сохта шудааст? Сарнавишт кадоме аз ин исмҳои мураккаб аз асосҳои замони ҳозира ва гузаштаи феъл сохта шудааст? Бандубаст исми мураккабе, ки аз асосҳои замони гузашта ва ҳозираи феъл сохта шудааст. Шустшӯй исми мураккабе, ки аз ду асоси замони гузаштаи феъл ба вуҷуд омадааст. Задухурд кадом исмҳои мураккаб аз ду асоси замони гузаштаи феъл бо садоноки пайвасткунанда сохта шудаанд? Гуфтушунид, рафтуомад дар ин байтҳо сифат кадом аст? Лӯбати ширин агар туруш наншинад, муддаиёнаш тамаъ кунанд ба ҳалво. Марди тамошои боғи ҳусни ту саъдист, даст фурӯмоягон баранд ба яғмо. Ширин дар ин байт сифате, ки аз пешванд ва исм сохта шудааст, кадом аст? Боз ову ҷони ширин аз ман ситон ба хидмат. Дигар чӣ барг бошад дарвеши бенаворо, на мулки подшоро дар чашми хубрӯён вақъест, эй бародар, на зуҳди порсоро. Бенаво ба ҷои се нуқта сифати мураккабро гузоред. Пас агар мардуми бош ва дигар кирдор бо мардумон некӯ дор. Камузор ба ҷои се нуқта сифати сохтаи мувофиқро гузоред. Бидон ва огоҳ бош, эй писар, ки мардуми дуюм бесуд бошад, чун муғиллон, ки тан дораду соя надорад, на худро сад кунад ва на ғайраро. Беҳунар ба ҷои се нуқта сифатеро гузоред, ки дар қолаби сохта шудааст. Қозӣ Дониёл хоҷа, ки аз тарафи модар ба ман хешигарӣ дорад ва худаш одами хубе аст, аҳволи маро ба қозикалон фаҳмонда, дар як мадрасаи бедарсхона маро мударрис кунонид. Донишдӯст ба ҷои се нуқта сифатеро гузоред, ки дар қолаби сохта шудааст. Як одами и чашми абру сиёҳи кулутаринши хушқадубаст буд, ки бо зебоии ҳайкали ӯ одам кам дида мешуд. Сафедчеҳра ба ҷои се нуқта сифатеро гузоред, ки дар қолаби сохта шудааст. Дар замони Баҳроми Гур ҳакиме буд, ки дар фазлу ҳикмат ягона буд ва дар ҳунари дониш. Ангуштнамой қолаби сифати баркамолро муайян намоед. Варианти С ба ҷои се нуқта сифатеро гузоред, ки дар қолаби сохта шудааст. ӯ дар пешаи худ маҳорати бисёр баланд надошт. Ба болои ин монанди баъзе мусиқачиёни он замон суханвар, ширинкор ва хушомадгӯй ҳам набуд. Варианти Д маҷлисоро ба ҷои се нуқта сифатеро гузоред, ки дар қолаби сохта шудааст. ӯ дар пешаи худ маҳорати бисёр баланд надошт ва ба болои ин монанди баъзе мусиқачиёни он замон маҷлисоро, ширинкор ва хушомадгӯй ҳам набуд. Суханвар дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта сифати сохтаро гузоред. Дуюм бо шахсони дӯст будан хуб аст, чунки онҳо хатоятро ба ҳеҷ кас намегӯянд, айбатро ба рӯят мегӯянд. Бо одоб дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта сифати сохтаро гузоред. Сеюм бо шахсони дӯст шудан лозим аст, ки ба онҳо ғайр аз дӯстии ту чизе лозим нест. Беғараз ба ҷои се нуқта дар ҷумла сифати мураккабро гузоред. Деҳаи мо аз қадим бо ҳунармандони худ шӯҳрат дошт. Гулдаст дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта сифати мураккабро гузоред. Ту бачаи менамоӣ, барои ҳамин аз рӯи он асбоб ба ту ин бозичаро сохта додам.
ҳунардӯст. дар ҷумлаи зери маҷои се нуқта сифати сохтаро гузоред. халқ ӯро сарнагункунандаи шоҳӣ ва озодкунанда аз салтанати бегонагон медонист. ситамгар. дар ҷумлаи зери маҷои се нуқта сифати сохтаро гузоред. яке аз қадимтарин ёдгориҳои адабиёти халқи тоҷик китоби муқаддаси авесто мебошад. бӯстони. дар ибораи дӯстӣ вафодорӣ сифат аз рӯи сохт чӣ гуна аст? мураккаб. дар ибораи садрҳои парешон сифат аз рӯи сохт чӣ гуна аст? сода. дар ибораи достонсарои пурҳавсала сифат аз рӯи сохт чӣ гуна аст? мураккаб. сифати мураккабе ки дар қолаби сифат плюс исм сохта шудааст. ширинкор. сифати мураккабе ки дар қолаби сифат плюс исм сохта шудааст. некбахт. дар байти зерин калимаи беадаб чӣ хел сифат аст? беадаб танҳо на худро дошт бад, балки оташ бар ҳама офоқ зад. сохта. дар байти зерин калимаи равон чӣ хел сифат аст? ҳаст оби равон равон ба ҳар сӯй, сабз абзи сабзаҳо лаби ҷӯй. сохта. дар байти зерин калимаи навхез чӣ хел сифат аст? аз бӯи гулу гиёҳи навхез, боди саҳарист амбаромез. мураккаб. дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта сифати мураккабро гузоред. сахтиҳои рӯзгор одинаи хурдсолро хеле соҳибтадбир ва карда буд. таҷрибакор. дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта сифати мураккабро гузоред. сахтиҳои рӯзгор одинаи хурдсолро хеле ва таҷрибакор карда буд. соҳибтадбир. ба ҷои се нуқта сифати мураккабро гузоред. марди ҳар куҷо бувад сарфароз аст. соҳибҳунар. ба ҷои се нуқта сифати мувофиқро гузоред. олим, файласуф, табиб ва шоир. аввали ибни Сино 23 асарашро ба забони форсии тоҷик навиштааст. бузург. аз рӯи мазмуни ҷумла ба ҷои се нуқта сифати мувофиқро гузоред. сиёҳак ҳар субҳ рӯи санги соҳил нишаста дергоҳ нағмасароӣ мекунад. овози аш дилу рӯҳи одамро менавозад. форам. сифати нисбиро муайян намоед. сабзина. сифати нисбиро муайян намоед. пирона. дар ҷумлаи зерин калима ишорашуда ба кадом навъи шумора тааллуқ дорад? соли гузашта ту аз ман 250 танга қарздор шуда будӣ, ба нияти тӯи ҳосили ваъдашударо ҳам ба ман дода натавонистӣ. таркибӣ. дар ҷумлаи зерин калимаи ишорашуда ба кадом навъи шумора тааллуқ дорад? қассоб аз пули гӯсфанд 200 танга нақда шумурда дода, бақияшро ба рӯзи панҷшанбеи оянда ваъда дод. аслӣ. дар ҷумлаи зерин калимаи ишорашуда ба кадом навъи шумора тааллуқ дорад, лекин дар воқеъ ин тавр нашуд, балки дар натиҷаи ҳисоби сари соли нуҳум бозор аз Азимшоҳ 859 танга қарздор шуда монд. таркибӣ. ба ҷои се нуқтаҳо шумораҳои миқдориро гузоред. дар миёнҷои деҳа теппаи баланд дар болои теппа қалъаи кӯҳна воқеъ шудааст. як. ба ҷои се нуқта шумораи миқдории мувофиқро гузоред. назар ба гуфтаи падарам дар иқлим аз сир калонтар дарё набудааст. 7. ба ҷои се нуқта шумораи тартибиро гузоред. мартабаи ба бардошта тавонистанам чашмам нарасида монд. 3. ба ҷои се нуқта шумораи тахминиро гузоред. ҳамин тавр карда мо соат гӯштин гирифтем. 1/2. ба ҷои се нуқта шумораи миқдориро гузоред. дар бари масҷид якчанд ҳуҷраи қатор ва пастак мавҷуд аст. 2. ба ҷои се нуқта шумораи тахминиро гузоред. вай маро гаштаю баргашта бордам баронаш, дам ба сандуқи дилаш бардошта чапа карда ба замин заданӣ мешуд. 3/4. ба ҷои се нуқта шумораи миқдориро гузоред. вай паиҳам бачашро гӯронда дилашро гиронда монда буд. 4. ба ҷои се нуқта шумораи тахминиро гузоред. солеҳ бошад аз думи ким кадом аспи роҳгузар тор қили дароз канда оварда буд.
5-6. ба ҷои се нуқта шумораи касриро гузоред. И ҳавлӣ дар тарафи боло қисми боқимондааш аз он поёнтар воқеъ шудааст. 3-1. ба ҷои се нуқта шумораи миқдории таркибиро гузоред. Аҳолии деҳаи мо ҳама оби чашма менӯшанд. 63. ба ҷои се нуқта шумораи тахминӣ гузоред. Ҳабиба баъд аз ба ман бор хонондани он ғазал китобро ба дасташ бардошта, он ғазалро чунон дилсӯзонда хонд, ки дар чашмони худаш об чарх зад. 2-3. ба ҷои се нуқта шумораи миқдориро гузоред. Ҷузҷонӣ умри ӯро аввалин синҳо сол нишон медиҳад. 53. ба ҷои се нуқта шумораи тартибиро гузоред. Дар гӯшаи аз ҳама дуртари хона назди печка иштироккунандаи маҷлис Ҳошим Корвон ҷойгир буд. 5. ба ҷои се нуқта шумораи мураккабро гузоред. Саид ибни Усмон аз ҳукмронии Самарқанд 1000 динор гирифта ба Хурусон бурд. 500. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта шумораи тартибиро гузоред. Ман газетаро бор дар ҳамин мадрасаи Олимҷон дидам. 1. намуди шумораро муайян кунед. аз 300 чанд нафар иштироккунандагони маҷлис 15 кас ба муқобили вай даст бардоштанд. тахминӣ. намуди шумораро муайян кунед. аз 300 чанд нафар иштироккунандагони маҷлис 15 кас ба муқобили вай даст бардоштанд. тахминӣ. намуди шумораро муайян кунед. аз кӯни Бодом Ашт ва Уртуба якси хоҷагӣ муҳоҷирони нав омадаанд. тахминӣ. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта шумораи тартибиро мураккаб гузоред. соли ба вахш кӯчида омадем. 31. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта шумораи миқдори аслиро гузоред. фазилати ин шоир аз шоири аввалӣ ҳам пасттар буд. 2. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта шумораи миқдори таркибиро гузоред. ман мехоҳам, ки ба шумо танга ёфта дода шуморо аз қарз халос кунам. 3000. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта шумораи миқдори истодаро гузоред. Домулло Икромча он вақтҳо яке аз нафар мударрисони мадрасаи Ҷаъфархоҷа буд. 40. ба ҷои се нуқта ба шумраҳо нумератавии мувофиқро гузоред. Арбоб Камол 50 гӯсфанду буз ва як маркабро ба дасти Одина супурда, ӯро ба хизмати чӯбонӣ ва ҳизумкашӣ фармуд. Сар. ба ҷои се нуқта ба шумраҳо нумератавии мувофиқро гузоред. як худи Хоҷа Аҳрор дар вилояти Қаршӣ соҳиби 1300 замин буда, онро бо 3000 гов кишт мекунад. қитъа ҷуфт. ба ҷои се нуқта ба шумора нумеративии мувофиқро гузоред. Аммо одамон ва аспон ҳанӯз куфти роҳро набароварда буданд, ки дидбони дар баландӣ гузоштаашон ризо дар роҳ намудор шудани як саворонро хабар дод. даста. дар ҷумлаи зерин ҷонишини ишоратӣ кадом аст? Падари ин махдуми шумо ҳам ҳамон вақтҳо бо ман ҷура шуда буданд. ҳамон. дар ҷумлаи зерин ҷонишини таъйинӣ кадом аст? Ана ҳамаи ин корҳо хасис набудани Нурмаҳмад ва аъзои оилаи ӯро ҳам ба бачагони хурдсол меҳрубон будани онҳоро нишон медод. ҳама. дар ҷумлаи зерин ҷонишини нумояни кадом аст? вақте ки золим зулм карда мехоҳад, ҳеҷ гоҳ аз ягон муфтӣ намепурсад, ки зулм дар шариат равост ё не. ягон. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта ҷонишини мувофиқро гузоред. Ман он шеърро вақт бо роҳбари ҳайрат дуруст карда будам. ҳамон. ба ҷои се нуқта дар ҷумлаи зерин ҷонишини мувофиқро гузоред. Бидон ва огаҳ бош, эй писар, ки мардуми беҳунар доим бесуд бошад, чун муғеллон ки тан дораду соя надоранд, на ро суд кунад ва на ғайраро. худ. ба ҷои се нуқта дар ҷумлаи зерин ҷонишини мувофиқро гузоред. Ватанеро бо фарҳангу ҳунар омӯхтан одат деҳ. хеш. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта ҷонишини таъйинии мувофиқро гузоред. дар шаҳри Ҳарӣ 120 навъи ангур ёфт мешуд, ки аз дигари латифтару лазизтар. ҳар як.
дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта ҷойнишини мувофиқро гузоред. Шахс ба дӯстӣ арзанда нест. Ҳама. дар ҷумлаи зери ба ҷои се нуқта ҷойнишини мувофиқро гузоред. Ман шеърро ҳамон вақт бо роҳбарии ҳайрат дуруст карда будам. Он. дар ҷумлаи зер калимаҳои ишорашуда ба кадом навъи ҷонишинҳо дохил мешаванд? Ин роҳи пурпечу ҳам чунон торик аст, ки гӯё аз бағали кӯҳ навқ зада бошанд. ишоратӣ. дар ҷумлаи зер калимаҳои ишорашуда ба кадом навъи ҷонишинҳо дохил мешаванд? Дар ҳақиқат ҳам ин об ҳамон оби барфу боронҳо аст, ки аз мағзи сангпораҳои кӯҳ софкорӣ ёфта баромадааст. ишоратӣ. дар ҷумлаи зер калимаи ишорашуда ба кадом навъи ҷонишин тааллуқ дорад? Дили пурсаховати ӯ ҳоло чашмаеро ба хотир меовард, ки оби зулулашро аз ҳеҷ кас дариғ намедорад. Манфӣ. Кадом калимаҳо ҷонишинҳои ишоратӣ мебошанд? Ҳамин чунон он қадар. Кадом калимаҳо ҷонишинҳои манфианд? Ҳеҷ кадом, ҳеҷ чиз, ҳеҷ кас. Кадом калимаҳо ҷонишинҳои номоянӣ мебошанд? Якчанд, чандин, баъзе. Асоси замони гузаштаи феълҳои бин ва афрӯз кадомҳоянд? Дид, афрӯхт. Асоси замони гузаштаи феълҳои шӯй ва ойбиё кадомҳоянд? Шуст, омад. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Ин муддат фақат дар хондани дарсҳои мазкур сарф мешуд. Асоси замони ҳозираи феълҳо дар кадом қатор оварда шудаанд? Дӯз, сӯз. Асоси замони ҳозираи феълҳо дар кадом қатор оварда шудаанд? Хӯр, нӯш. Асоси замони ҳозираи феълҳо дар кадом қатор оварда шудаанд? Рав, рӯб. Дар байти зерин феълҳо дар кадом замон ифода ёфтаанд? Нишастам дар лаби дарёи кӯҳӣ, ба худ ман ёфтам маъвои кӯҳӣ. Замони гузаштаи наздик. Феълҳои ишорашудаи байти зер дар кадом замон ифода ёфтаанд? Сараш бар санг мезад рӯди кӯҳӣ, ба доман чанг мезад рӯди кӯҳӣ. Замони гузаштаи ҳикоягӣ. Дар байти зерин феълҳои ишорашуда дар кадом замон ифода ёфтаанд? Модарам дар ёди ту гашту гузоре мекунам, баҳри меҳри ту дили худро мазоре мекунам. Замони ҳозира оянда. Ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи нақли мувофиқро гузоред. Пас маълум мешавад, ки аз ақибамон афтодаанд. ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи ҳикоягиро гузоред. Он рӯз ҳаво абрнок буд ва аз осмон чанг меборид. Феълҳои ишорашуда дар кадом замон ифода ёфтаанд? Ман ба сухани ӯ гӯш медодаму хаёлам ба Чутак Урозов мерафт. Гузаштаи ҳикоягӣ. Феъли ишорашуда дар кадом замон ифода ёфтааст? Дар музофоти Ҳирот дар лаби оби Ҳируд аз тарафи як оила як боғи калоне обод карда шуда буд. Гузаштаи дур. феълҳои ишорашуда дар кадом замон ифода ёфтаанд? Аммо баъд аз интизори бисёр Саид Акбархоҷа наёмадааст ва зиёфат бе ӯ гузаштааст. Гузаштаи нақлӣ. Феълҳои замони гузаштаи дурро муайян кунед. Давида буд, дида буд. дар байти зерин феълҳо дар кадом замон ифода ёфтаанд? Нишастам дар канораш шеър гуфтам, ҳамеша аз насимаш таб суфтам. Замони гузаштаи наздик. феъли ҷумла дар кадом замон ифода ёфтааст? Тутапошо ин ҳикояро бо образҳои бисёр равшан ва бо тасвирҳои ба ғоят дилчасп нақл карда буд. Гузаштаи дур. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Кам кам ман бо аҳолии мадрасаи Мири Араб шинос шудам. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Амир аз хоҳиши ман берун баромада наметавонад. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Ин муддат фақат дар хондани дарсҳои мазкур сарф мешуд. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Аммо он ҳарфҳоро калима карда хондан мумкин набуд. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Як фасли аст дар рӯи саҳн ҷои нишасти ман дар паҳлӯи пирак. Рост омад. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Носир Аббос аз ин хабар заррае маълул нашуд. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркиби мувофиқро гузоред. Ӯ некиҳои табибонро ба ҷон
эътироф мекунад. Ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи кӯдаки нақлиро гузоред. Шавҳарашро аз дилу ҷон дӯст медоштааст. Ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи кӯдакиро гузоред. Шоҳдухтари парривашро дар маҳди заррин бар пушти фили кӯҳпайкар нишонданд, ки он филро 10 фили дигар мушоиат мекарданд. ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи наздикро гузоред. Пирраки ба ман аз оби ширчой як пиёла нӯшонд. ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи дурро гузоред. Бар асари тохтутозҳои муғулҳо сарзаминҳои ҳосилхезу шаҳрҳои обод хароб гардида буданд. ба ҷои се нуқта феъли замони гузаштаи наздикро гузоред. Назарҷон моро ба ин ҷо кушонда овард. ба ҷои се нуқта феъли таркиби замони гузаштаро гузоред. Таърихшиносони қадим Хуҷандро тиррози ҷаҳон ё арӯси даҳр аз китоби дарсӣ ном мебурданд. ба ҷои се нуқта ҷози мувофиқи феъли таркибиро гузоред. Имрӯз набошад, як рӯзи дигар охир ба даст меафтам. ба ҷои се нуқта ҷози мувофиқи феъли таркиби замони гузаштаи дурро гузоред. Рости ҳамон вақтҳо ман ҳам дар андеша афтода будам. Шакли аористи феълро муайян кунед. Бурам. Шакли аористи феълро муайян кунед. Барам. Шакли аористи феълро муайян кунед. хӯрам. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феълҳои сиғаи эҳтимолӣ гузоред. Бечора, балки ин моддар ки вай ҳам ман бар ин муштипар ва барҷомонда доштагист будагист. феълҳо дар ҷумлаи ғайрат кунем корро ҳамин рӯз ба охир мерасонем дар кадом сиға ифода ёфтаанд? Шарт ё хоҳишмандӣ. феъл дар ҷумлаи моддар аз дер мондани ман хавотир шудагист дар кадом сиға ифода ёфтааст? эҳтимолӣ. феъл дар ҷумлаи шариф ба Одина ҳикоят мекарду ӯ осурда мехобид дар кадом сиға ифода ёфтааст? хабарӣ. ба ҷои се нуқта сиғаи хабарӣ феълро гузоред. Шағоли гуруснае аз роҳ мегузашт. дар ҷумлаи зерин хабари ҷумларо дар сиғаи эҳтимолӣ гузоред. Акнун дигар одам намеомадагист. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркибии мувофиқро гузоред. Аммо ҳоло ин манзараи аҷибро чизе халалдор намекард. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли таркибии мувофиқро гузоред. Он рӯз тамоми фикру хаёлам ба ҳамин воқеа банд буд. Шакли тасрифнашавандаи феълро муайян кунед. хонданӣ. Шакли тасрифнашавандаи феълро муайян кунед. медонистагӣ. Шакли тасрифнашавандаи феълро муайян кунед. мемондагӣ. Ба ҷои се нуқтаҳо кадом масдарҳоро гузоштан дуруст аст? Андаке аз бисёр хуштар аст фаҳмидан гуфтан. Ба ҷои се нуқтаҳо масдарҳои мувофиқро гузошта ҷумлаҳоро пурра кунед. Ба некномӣ беҳ аз ба бадномӣ. мурдан зистан. ба ҷои се нуқта масдари мувофиқро гузоред. Зарбулмасали машҳури тоҷикӣ ҳосил мешавад. Кай бувад монанди. шунидан дидан. Шакли номуайяни феълҳоро муайян кунед. шунидан табассум кардан. Масдар чӣ гуна сохта мешавад? аз асоси замони гузашта ва пасванди ан. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта сифати феълиро гузоред ки ба исм гузаштааст. Ман дишаб гузорам ва дари ин афтод. бофанда. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта феъли ҳоли мувофиқро гузоред. музаҳҳои ялтосиашро пасу пеш рафта меомад. ғарч ғарчкунон. ба ҷои нуқтаҳо сифати феъли замони гузаштаро гузоред. байти як борро дубора хондан даруст нест. хондашуда. ба ҷои нуқтаҳо сифати феъли замони гузаштаро гузошта ҷумларо пурра кунед. асарҳоиро ба тарзи худ шарҳ медиҳад. хондагиаш. ба ҷои се нуқта сифати феъли замони ҳозирро гузоред. Ӯро гадо ё дарвеш гумон мекард.
бинанда ба ҷои се нуқта сифати феъли мувофиқро гузоред. Касе аз дар як каси қадпаст буд. Бароянда ба ҷои се нуқта сифати феъли мувофиқ гузоред. Ҷӯянда аст. ёбанда ба ҷои се нуқта сифати феъли замони ҳозира ояндаро гузоред. Чизҳое аз гандум ҷав арзан ҳосил мешавад. мехӯрдагӣ ба ҷои се нуқта сифати феъли мувофиқро гузоред. Гулбибии ба заминро лагадкорӣ кардан гирифт. Афтода хоҳам дид, хоҳем кард кадом замони феъланд. Оянда кадоме аз ин калимаҳо феълҳои бавоситоанд. Гардондан, нависондан. Дар ибораҳои раҳи баста ва овози гирифта баста ва гирифта чӣ гуна калимаҳоянд? Сифати феъли хандида хандида рақскунон ба кадом гурӯҳи калимаҳо дохил мешаванд? феъли ҳол ба ҷои се нуқта феъли мувофиқро гузоред. Меҳнат, роҳат, зарбу масал. кунӣ мебинӣ. феъли ишорашуда дар ҷумлаи нақл мекунад, ки шоҳи Сомонӣ барои истироҳат ба мавзеи дилписанде рафт. Дар кадом шахсу шумора ифода гардидааст? Шахси сеюм, шумораи ҷамъ. феъл дар ҷумлаи вазирону сарлашкарони ӯ хонаву дар зану фарзандони худро пазмон шуданд. Дар кадом шахсу шумора ифода гардидааст? Шахси сеюм, шумораи ҷамъ. феълҳо дар ҷумлаи рӯдакӣ дар васфи Бухоро қасидаи гуфт ва субҳи барвақт онро дар назди шоҳ сароид. Дар кадом шахсу шумора ифода гардидаанд? Шахси сеюм, шумораи танҳо. шахсу шумораи феъли ишорашуда муайян намоед ва дар ҳама ҷо дӯст пайдо кун, чунки ҳар киро дӯст нест, давлат нест, гуфтанд. Шахси дуюм, шумораи танҳо. Кадоме аз ин калимаҳо зарфанд? Саҳван, сифатан. Кадоме аз ин калимаҳо зарфанд? Зоҳиран, қасдан. Кадоме аз ин калимаҳо зарфанд? Абадан, иттифоқан. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? Ман дар он гуна шабҳо ҳамеша дар даруни меҳмонхона буда аз он гуна суҳбатҳои адабӣ истифода мекардам. Озодона. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? Ду рӯз боз борон меборид. Беором. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан мувофиқ аст? Ба атроф менигарист, аз ҳавои гарми золгоҳ чуқур чуқур нафас мекашид. Муштохона. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан мувофиқ аст? Дар осмони бепоёни нилгун порча порча абрҳои сафед, ки ба хирмани пахта монандӣ доштанд, киштиҳои бодбонӣ бар ин шино мекарданд. Оромона. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? Асп чунон ки варақҷаи сахт гирифта бошад, меларзид. Барги бедвор. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи мувофиқро гузоред. Дар давраҳои қадим одамон бисёр чизҳоро дар гирду атрофи худ ва табиат медиданд ва хислату рафтори онҳоро ба мушоҳида мегирифтанд. Дақиқкорона. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи тарзи амали мувофиқро гузоред. Мо вақти саҳар ба роҳ баромадем. Номаълумак. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи тарзи амали мувофиқро гузоред. Падарам он ҳикояро нақл карданд. Ба тафсил. ба ҷои се нуқта зарфи миқдору дараҷаи мувофиқро гузоред. Баъди андак фурсат дар осмон як паррандаи калон пайдо шуд. хеле. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи монандии мувофиқро гузоред. Фароштурок поён мефуромад. Тирвор. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи тарзи амали мувофиқро гузоред. Мардум ба ӯ менигаристанд. ҳайрон ҳайрон. ба ҷои се нуқтаи дуюм зарфи тарзи амали мувофиқро гузоред. қашшоқона аммо ва озодона зиндагӣ мекард. ҳиммат баландона. ба ҷои се нуқта зарфи тарзи амали мувофиқро гузоред. Ва 2 сол ба худ сахтиро раво диду ба деҳқонон хизмат кард. холисона. ба ҷои се нуқта зарфи тарзи амали мувофиқро гузоред. бо музди хизмати ин гуна корҳо зиндагӣ мекард. фақирона. ба ҷои се нуқта зарфи мувофиқро гузоред. ӯ дар ин гӯшаи ғарбӣ
ҷануби мадрасаи Бадалбек пайваста ба девори масҷиди калон дуконае дошт. рӯ ба рӯ. Ба ҷои се нуқта зарфи миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. бемазагиҳои амир ва аҳли дарбор боз ҳам ва аҳволӣ боз ҳам хонавайронтар гардиданд. зиёдтар. Ба ҷои се нуқтаи ишорашуда зарфи миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. Ӯ суханвар буд. ба ғоят. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. хонанда аз ҷавоби худ хурсанд буд. ба ғоят. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи мувофиқро гузоред. худро ду қадам ба ақиб партофт. якбора. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. модарам бо бачаи ширхӯраш дар хонаи бегона азият мекашид. бисёр. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. баъди андак фурсат дар осмон як паррандаи калон пайдо шуд. хеле. дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта зарфи миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. қобилияти биноӣ дар касби илму дониш зиёда будааст. ба ғоят. зарфе ки бо роҳи мураккабшавии калима сохта шудааст. якзайл. дар кадом банд зарфҳое нишон дода шудаанд ки бо роҳи мураккабшавии калима сохта шудаанд. паёпай. дар кадом банд зарфҳое нишон дода шудааст ки бо роҳи мураккабшавии калима сохта шудаанд. зуд. ба ҷои се нуқта кадом зарфи замонро гузоштан дуруст аст? аз асрори ин воқеа касе хабар надорад. ҳанӯз. ба ҷои се нуқта кадом зарфи замонро гузоштан дуруст аст? баҳсу ҷавоби инҳо тамом нашуда буд. ҳанӯз. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? Мирқодир баъзе шумораҳои он газетаро аз Саидаҳмад гирифта ба мадраса меовард. пинҳонӣ. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? ин мисраъро замзамкунон такрор мекардам, ки ба сурудхонӣ гузашта рафтанамро нафаҳмида мондам. беихтиёр. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? олами табиат ҷон мегирифт, аз хоб бедор мешуд. оҳиста. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? диле дорам, ки лабрези суруд аст, ларзаи амвоҷи руд аст. саропо. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан мувофиқ аст? дари ҳикмат кушода сухан мегуфт ҳар кас шоирона. саъдиёна. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан мувофиқ аст? дари ҳикмат кушода саъдиёна сухан мегуфт ҳар кас шоирона. ба ҷои се нуқта кадом зарфро гузоштан дуруст аст? васфи далелон баён кунам, то номашон чу Рустами Дастон аён кунам. фирдавсиёна. калимаҳои чорзону ва фарду ба кадом ҳиссаи нутқ мансубанд? зарф. калимаҳои саросар ва лабулаб ба кадом ҳиссаи нутқ мансубанд? зарф. ба ҷои се нуқта пешгоянди мувофиқ гузоред. ман дарси дарсхонагӣ, чунон ки дар аввал гуфтам, ҳамон дарсро пешакӣ дар пеши домуллои кунҷакиям, мулло Абдулсалом мехондам. ғайр аз. ба ҷои се нуқтаи ишорашуда пешгоянди мувофиқ гузоред. чун ман дар ин мактаб чизеро наёмӯхтам, маро аз он ҷо гирифта ба пеши зани имоми қишлоқ, ки мактаби духтарона дошт ва мактабдори мард беҳтар буд, гузошт. нисбат ба ҷои се нуқта пешгоянди мувофиқ гузоред. маро розӣ шудан бо ин гапи ҳақ дигар чораи набуд. ба ҷуз. ба ҷои се нуқта пешгоянди мувофиқ гузоред. азми дурусту саъи комил касро нашавад мурод ҳосил. б. ба ҷои се нуқта пешгоянди мувофиқ гузоред. дониш андар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад бартари ту ҷавшан аст. варианти эсбар. ба ҷои се нуқтаҳо пешгоянди мувофиқ гузоред. ҳамда медорам, ки овоз суҳбат мекунад, даҳону забон нақлу ривоят мекунад. б. ба ҷои се нуқта пешгоянди таркиб мувофиқ гузоред. сабзаҳо ва майсаҳо бошанд, рег тамоман нопадид гардида буданд. дар зери. ба ҷои се нуқта пешгоянди мувофиқ гузоред. ҳама хонаи Шарифино роҳӣ шуданд. ба сӯи. пешгоянди мувофиқ гузоред. ман ӯро ба даруни меҳмонхона дароварда хобондам ва худам суфа баромадам. ба рӯи. пешгоянди мувофиқ гузоред. ин шурӯъ ғавғо норезаҳо буд,
ки мактабдор аз ҳавлои ман ба бачагон бахшиш карда буд. Дар барболои пешшӯянди мувофиқро гузоред. Онҳо эҳтиёт нӯгҳои ресмонро ба якамехҳо куртугун карда бастанд. Аз рӯи пешшӯянди мувофиқро гузоред. Баъзеҳо реги нарм дароз кашида ва баданашро дар зери офтоби баҳорӣ тофта ё зидаанд. Дар рӯи пешшӯянди мувофиқро гузоред. Гуфтгузори ин дӯсти наздикро назорат гирифтам. Дар зери пешшӯянди мувофиқро гузоред. Онҳо рӯи сабзаву лӯлаҳо рӯймол кушоданд, нону панирро ба иштиҳо хӯрданд. Байни пешшӯянди мувофиқро гузоред. Пирак маро бар рӯи ҳуҷра гузаронда, худаш бар кӯдоки сандалӣ нишонд. Дар рӯ ба рӯи пешшӯянди мувофиқро гузоред. Гоҳ-гоҳе шамол кӯҳҳо вазида бӯи форами гиёҳҳоро ҳар тараф мепошад. Аз тарафи пешшӯянди мувофиқро гузоред. Ӯ ин пул ҳеҷ хизмате накарда бемор шуда рафт. Ба бадали пешшӯянди мувофиқро гузоред. Дар моҳи савр апрел ҳоҷи Қурбон омада вақфи мазкурро 25 000 танга ба иҷора гирифт. Ба бадали дар ҷумлаи зерин ба ҷои се нуқта пасоянди мувофиқро гузоред. Сафсан гуфт, ки берун ба ҳавлии миёна барояд. Ро ба ҷои се нуқта пасоянди мувофиқро гузоред. Бо белча чормағз гулқанд канда гирифта ба тарафи қозӣ дароз кард. Бар ин пасоянди мувофиқро гузоред. Мо ҳам як чизи пурсиданӣ омадем, лекин аз саҳар ба навбат нишастаем. Инҷониб пасоянди мувофиқро гузоред. Агар аз 10-солагӣ гирем 50 сол меҳнат мекунам. Боз пасоянди мувофиқро гузоред. Якчанд сол ба ман тамошои он муяссар шуда буд. Муқаддам пасоянди мувофиқро гузоред. Аз он ҳар касе ки подшоҳ мешуд, он чашми оҳангарии кӯваёниро бо дуру гавҳарҳои нав ва порчаҳои нафиси гаронбаҳо меорост, ба тавре ки Дирафш дар шаби тор низ чун ситора медурахшид. Аз ин рӯ онро ахтари кӯваёнӣ ҳам мегуфтанд. Баъд пасоянди мувофиқро гузоред ва он гоҳ вай рухсаташон дод, ки аз он ҳамон хӯроки манҳусро дуяшон пазанд. Баъд пасоянди мувофиқро гузоред. Вай ба хона даромадан модаркалонам аз Наима гап сар кард. Замон ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Баъд ӯ аз ман оҳиста бо эҳтиёт пурсид. Ва ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Дигар ин хел беақлӣ накун, ба ҷонат ҷабр мекунӣ. Ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Ман намедонистам дар ҷоям нишастан гирам ё бархезам. Ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Гоҳҳо тааҷҷуб мекардам, чаро дигарон ҳам ин роҳи осони пулёбиро намебинанд. Ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Хайр, пагоҳ ба обкушоӣ меравем. Бо ҳамин тамом пурсид Асад. Ё ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Воқеа аз ҳамин сар шуд. Ман бо модарам ҷанг карда аз хона гурехтам. Ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Аммо баъд аз салом чӣ кор карданамро ҳанӯз фикр накарда будам. Зина ба ларза омад. Ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Ман бо сари хам менишастам, чӣ гуфтанамро намедонистам. Ва ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Дар пешгаҳи хона дар паси стол як мардӣ қоқинае менишаст. Қавоқҳояш варам карда субҳ сурх шуда буданд. Ки хайр дӯстон, насиб бошад дар оянда боз давомашро партав мегирем. Дар канал дар плейлист Маркази Миллии Тести аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. Шумо метавонед оз ёдам дарёфт кунед. Хайр, то бузидид.